بسم الله الرحمن الرحيم. Ба номи Аллоҳи бахшояндаю меҳрубон. لا أقسم بيوم القيامة. Қасам мехӯрам ба рӯзи қиёмат. ولا أقسم بالنفس اللوامة. Ва қасам мехӯрам ба нафси маломатгар. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ Оё одамӣ мепиндорад, ки мо устухонҳояшро гирд нахоҳем овард? بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Оре, мо қодир ҳастем, ки сарнагӯштҳояшро баробар кунем. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. Балки одамӣ мехоҳад, ки дар оянда низ ба корҳои ношоиста пардозад. يسأل أيان يوم القيامة. Мепурсад, рӯзи қиёмат чӣ вақт хоҳад буд? فإذا برق البصر. Рӯзе ки чашмҳо хира шавад. وخسف القمر. Ва моҳ тира шавад. وجمع الشمس والقمر. Ва офтобу моҳ дар як ҷой ҷамъ оянд. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ Инсон дар он рӯз мегӯяд: роҳи гурез куҷост? كلا لا وزر. Ҳаргиз, паноҳгоҳе нест. إلى ربك يومئذ المستقر. Қароргоҳи ҳама дар ин рӯз назди Парвардигори туст. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. Дар ин рӯз одамиро аз ҳар чӣ пешопеш фиристода ва баъд аз худ гузоштааст, хабар медиҳанд. بل الإنسان على نفسه بصيرة. Балки одамӣ худро нек мешиносад. ولو ألقى معاذيره. Ҳарчанд ба забон узрҳо оварад. لا تحرك به لسانك لتعجل به. Ба шитоб забон ба хондани Қуръон наҷунбон. إن علينا جمعه وقرآنه. Ки ҷамъ овардану хонданаш бар ӯҳдаи мост. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. Чун хондемаш, ту он хонданро пайравӣ кун. ثم إن علينا بيانه. Сипас баёни он бар ӯҳдаи мост. كلا بل تحبون العاجلة. Оре, шумо ин ҷаҳони зудгузарро дӯст медоред. وتذرون الآخرة. Ва охиратро тарк мекунед. وجوه يومئذ ناضرة. Дар он рӯз рӯйҳое ҳаст зебову дурахшон. إلى ربها ناظرة. Ки ба сӯи Парвардигорашон назар мекунанд. ووجوه يومئذ باسرة. Ва рӯйҳое ҳаст гирифтаву турш. تظن أن يفعل بها فاقرة. Кӣ медонад, он азоби камаршикан бар ӯ фуруд ояд. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. Оре, чун ҷон ба гулӯ расад ва гуфта шавад, ки чӣ касест, ки афсун бихонад? وظن أنه الفراق. Ва яқин кунад, ки замони ҷудоӣ фаро расида. والتفت الساق بالساق. Ва соқҳои по дар ҳам печида шаванд. إلى ربك يومئذ المساق. Он рӯз рӯзи ронданаш ба сӯи Парвардигори туст. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. На тасдиқ кардааст ва на намоз гузоридааст, аммо дурӯғ бароварда ва рӯй гардонидааст. ثم ذهب إلى أهله يتمطى. Он гоҳ хиромон назди касонаш рафтааст. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. Вой бар ту, пас вой бар ту, боз ҳам вой бар ту, пас вой бар ту. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ Оё инсон мепиндорад, ки ӯро ба ҳоли худ во нагузоштаанд? ألم يك نطفة من مني يمنى؟ Оё ӯ нутфае аз манӣ, ки дар раҳме рехта шуда, набудааст? ثم كان علقة فخلق فسوى. Сипас лахтаи хун, он гоҳ ба андоми дурусташ биёфарид. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. Ва онҳоро ду синф кард, нару мода. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ Оё Аллоҳ қодир нест, ки мурдагонро зинда созад? Ба номи Аллоҳи бахшояндаю меҳрубон. Бубахшед ва сабабҳои техникӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бори дигар хуш омадед ба шабакаи Қуръон, дастурамали инсон. Ва ин лаҳза мо бо шумо мустақиман барномаи Каҳуд ва барномаи фоиданокро барои имрӯз оғоз мекунем. Ва метавонед ин лаҳзаҳо лайк монед ва наворро, видеоро ба дигарон равон кунед, то ки дигарон низ пайваст шаванд ва дар барномаи фоиданоки мо имрӯз саволҳои хеле оддӣ ва осонро интихоб кардем ва новобаста аз хурду новобаста аз калон метавонед дар барномаи мо имрӯз иштирок кунед. Ва мо имрӯз боз тасмим гирифтем, ки чанд навори кӯтоҳ кӯтоҳи дигарро низ бароятон пешкаш кунем, то ки тамошо кунем дар он вақте ки аз барномаи фоиданок истифода мекунем, ба саволҳо ҷавоб мегӯем ва боз як чанд маълумоти дигар низ гирем. Ва ман иншааллоҳ барномаи Каҳутро омода мекунам ва кодро навишта мекунем мо дар чат ва то он даме ки дигарон вориди барнома мешаванд, мо он вақтро як порчае аз навор тамошо мекунем якҷоя бо шумо, то ин ки ҷамъ шудан гиранд мардуме, ки мехоҳанд дар барномаи Каҳуд имрӯз иштирок кунанд. Ва ягона аз шумо хоҳиш ҳамин, ки лайк монед ва ба дигарон тақсим кунед наворро, то ки тамошобинон зиёдтар шаванд. Хуб, ман чатро мехонам, инҷо садо нест мегӯянд, вале бале, ба фикрам, садо пайдо шуд. Хуб, инак ҳама онҳое ки Бале, ҳама онҳое ки мехоҳанд иштирок кунанд дар барномаи мо, шумо метавонед ин лаҳза ба kahoot.it ворид шавед. kahoot.it ман бароятон ин лаҳза нишон медиҳам, чӣ гуна ворид шудан ба барномаро. Ва хуб, беҳтар инҷо нишон медиҳем. Хуб, дар Google навишта мекунед Kahoot, kahoot.it ва он дар сатри аввал мебарояд. Дар сатри аввал онро пахш мекунед. Дар ҷое ки Game Pin навишта шудааст, он пине ки мо барои шумо пешниҳод мекунем, онро навишта мекунед ва шумо номатонро интихоб мекунед ё тахаллусатонро ва ворид ба барнома мешавед. Хуб, агар шумо ҳама омода бошед, ман ин лаҳза кодро, Game Pin-ро барои шумо тайёр мекунам, то ки мо вориди барнома шавем. Ва чуноне ки гуфтам, хеле саволҳои хуб ва саволҳои оддӣ ва саволҳои осонро мо имрӯз низ интихоб кардем, то ки барои мо осон бошад ва ҳар як кас метавонад хуб иштирокчии бозӣ мо шавад. Инак ман ин лаҳза хуб дар чат навишта мекунам, дар чат навишта мекунам, то ки бо ана ҳамон код шумо дохили барнома шавед. Шумо дохили, хуб, марҳамат, 898 54 78 метавонед ба воситаи ана ҳамин Game Pin вориди барнома шавед. Инак ман интизор мешавам онҳое ки дохили барнома мешаванд. Чаро ки чаро нишон намедиҳам Kahoot-ро? Баъзан мо бо шумо бохабар ҳастем ки халал мерасонанд барои бозӣ кардан дар Kahoot, вақте ки дар Google ё ин ки дар YouTube ҷустуҷӯ мекунанд бо Kahoot, вақти барномаи мо ки боло баромад, метавонанд баъзе нафарон ба барномаи мо халал расонанд. Аз ин хотир ман кодро инҷо навишта кардам ва ман мебинам, ки ҳо вориди барномаи ин лаҳзаҳо мешаванд. Хуб, Акмал, Ваҳдатӣ, Осия, Абузар, Ҳикмат ТВ, Марьям, Бухорӣ, Шодмон, хуш омадед. Зубайр, 11 нафар айни ҳол аллакай ворид ба барнома шуданд. Хеле хуб. Хуб, ман дар экрани майда мондам онҳое ки вориди Kahoot мешаванд. Марҳамат. Бо навиштани ана ҳамин Game Pin айни ҳол 15 нафар вориди барнома шуданд. 898 54 78 шумо низ метавонед ворид ба барнома шавед. Хуб, чати шумо низ дида мешавад, тамошобинони азиз. Ҳар чизе ки дар чат навишта мекунед, дар рӯи экран мо метавонем онро тамошо кунем. Хуб, Юсуфҷон Ғафоров савол мекунанд, ки чӣ гуна ворид шавем. Шумо дар Google ё Яндекс ё фарқ надорад, метавонед навишта кунед kahoot.it. Ана ҳамин саҳифа мебарояд, чунон ки ҳозир шумо мебинед, kahoot.it ва дар ҷое ки Game Pin навишта шудааст, менависем 898 898 54 78 ва Enter-ро зер мекунед. Хуб, ман хато кардам. 898 898 54 78 ва дар ин ҷо nickname, яъне номи худатонро навишта мекунед. Мисол, Хуб, ин гуна мешавад ва худи ҳозир ман низ ворид шудам. Яъне хеле оддӣ ва осон аст тарзи ворид шудан ба барномаи Kahoot. Хуб, тақрибан 19 нафар иштирок мекунанд ин лаҳза ва онҳое ки дертар низ меоянд метавонанд ба воситаи ана ҳамин Game Pin вориди барнома шаванд. Яъне мо Game Pin-ро маҳкам намекунем, кушода аст. Ҳама онҳое ки дертар низ меоянд метавонанд дохили барнома шаванд. Ва агар шумо омода бошед, мо омода ҳастем. 19 нафар иштирок мекунанд, яъне бозӣ мекунанд ва мо оғоз мекунем бозии аввалро. Хуб, хуб, 19 нафар ҳастем. Мо оғоз мекунем. Бисмиллаҳ. Даъват ба ислом аз чӣ сар мешавад? Даъват ба ислом аз чӣ сар мешавад? Аз намоз, аз рӯза, аз даъват ба тавҳид, аз ҳаҷ. Вариантҳои худро интихоб кунед ва 17 нафар ҷавоб гуфтанд. 30 сония мо вақт дорем. 13 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд. Хеле хуб, машааллоҳ. Даъват ба тавҳид. Ва 4 нафар гуфтанд аз намоз. Хеле хуб, мебинем ки ба ҷойҳои аввал баромаданд Алқорӣ, 900 хол, Муҳаббатшо, Осия, Бухорӣ ва Америко. Давом медиҳем. Саволи 2. Чанд сол Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мардумро ба яктопарастӣ даъват кардаанд? Вариантҳо: 23 сол, 67 сол, 33 сол, 61 сол. Варианти дурустро интихоб кунед. 30 сония вақт доред. Бале, 13 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд 23 сол. Бале, ва 2 нафар гуфтанд ки 33 сол, 1 нафар гуфтанд 61 сол. Ҷавоби дуруст 23 сол буд ва мебинем ки ба пеш баромад. Муҳаббатшо, Алқорӣ, Осия, Марьям, Ваҳдатӣ, шуморо табрик мекунам. Шумо дар ҷойҳои боло намоён қарор доред. Саволи сеюм. Дар кишварҳои мусалмоннишин ба халқ тавҳидро омӯзонидан лозим ё не? Вариантҳо: лозим нест, чун онҳо худ мусалмонанд. Варианти дигар: бале, лозим аст. На он қадар зарур ё ин ки намедонам. Кадом вариантро шумо интихоб мекунед? Дар кишварҳои мусалмоннишин ба халқ тавҳидро омӯзонидан лозим ё не? 30 сония вақт ва ҷавобҳои шуморо қабул кардем. Бале, 4 нафар гуфтанд ки лозим нест, чун онҳо худ мусалмонанд ва 11 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд. Бале, лозим аст, фарқ надорад дар кадом давлат аст, давлати мусалмоннишин ё не. Ва 2 нафар гуфтанд намедонам. Мебинем ки ба пеш баромад. Осия дар ҷои аввал, Муҳаббатшо, Алқорӣ, Ҳалима ва Ҳикмат ТВ пайи ҳам ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гуфтанд. Самимона шуморо табрик мекунам. Саволи чорум. Маънии дурусти шаҳодати тавҳидро диҳед. Маънии дурусти шаҳодати тавҳидро диҳед. Аллоҳ донандаи ҳамаи ғайб. Намедонам, нест маъбуде бар ҳақ ба ҷуз Аллоҳ, таваккал бар Аллоҳ ва расулон. Кадомаш дуруст аст? Чати мо низ хеле фаъол аст, ҳамагон дар чат мегӯянд. Кадомаш дуруст аст? Бале, дуруст. Нест маъбуд, нест маъбуде барҳақ ба ҷуз Аллоҳ. 15 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд. Хеле хуб. Мебинем, ки ба пеш гузашт. Алқорӣ ба ҷои аввал гузаштанд, Осия, Ҳалима, Ҳикмат ТВ ва Зубайр низ ба мо ҳамроҳ шуданд. Бубинед, чӣ гуна рақобат, рақобати қавӣ, рақобати хуб ва воқеан ҳама кӯшиш доранд, ки аввал шуда пахш кунанд он тугмачаро, ва касе ки аввалин шуда тугмачаро зер мекунад, вай холи зиёдтарро хуб сазовор мешавад ва ба зинаҳои аввал ба пеш мебарояд. Хуш омадед ҳама онҳое, ки дар чати мо навишта мекунед. Шумо барномаи фоиданоки моро тамошо мекунед, Каҳутро, ва имрӯз як маълумотҳои хуби осон барои мову шумо аст. Ва шумо айни ҳол дар экрани худ мебинед, ки дар ҷойҳои аввал дар барномаи мо қарор доранд: Алқорӣ, Осия, Ҳалима, Ҳикмат ТВ ва Зубайр. Шуморо табрик мекунам ва мегузарем ба саволи дигар. Саволи панҷум. Ду маротиб холи зиёд мегиред. Оё Аллоҳ аъмоле, ки дар он ширк аст, қабул мекунад? Вариантҳо: бале, боке надорад, ё не, ё ин ки мумкин. Вариантҳои дурусти шумо навишта кунед, марҳамат. Хуб, 17 нафар ҷавоб гуфтанд. Бале, 16 нафар, яъне ки 17 нафар ҷавоб гуфтанд, ҳамагӣ 16 нафар ҷавоби дуруст доданд ба мо. Аллоҳ аъмоле, ки дар он ширк аст, қабул намекунад. Табрик мекунам шуморо, самимона табрик мекунам. Хуб, тамошобини мо, сарпарасти, яке аз сарпарастони барномаи мо инҷо навиштанд, ки телефони ман часпид, дохил шуда натавонистам дуюмбора. Бале, баъзан мешавад, сабабҳои техникӣ мешавад, ва иншааллоҳ, ки дубора кӯшиш кунед, чун боз саволномаи дигар мо тартиб додем. Иншааллоҳ, ки баъд аз ин низ метавонед, ки иштирок кунед. Шояд вобастагӣ дошта бошад аз интернет. Ва ман хоҳиш мекардам аз онҳое, ки мехоҳанд ба шабакаҳои мо кӯмак кунанд, ягон намуд мехоҳанд кӯмак кунанд, шумо метавонед аз истифодаи он маълумотҳое, ки мо дар поёни наворҳо дорем, аз он истифода кунед ва метавонед, ки кӯмаки худатонро расонед ба мо. Метавонед сарпарастии барномаи моро сарпараст шавед, чун ё ин ки метавонед ба кортҳои бонкии мо, ки дар зери наворҳо навишта шудааст, аз истифодаи он метавонед кӯмаки худро ба мо расонед. Ва ҳатман ки ба шабакаи Қуръон дастурамали инсон, ба шабакаи Ҳикмат ТВ, ба шабакаи Замони Донистан, ба шабакаи Пайравони суннат, Фикрҳои исломӣ, Наҷм ТВ, Наҷот ТВ, ба ин шабакаҳое, ки бо мо ҳамкорӣ доранд, обуна шавед ва воқеан маълумоти хуб ва иншааллоҳ, ки донишҳои дониш дониши худамонро метавонем аз тамошои наворҳои ин шабакаҳо зиёд гардонем. Ва биёед мебинем, ки ба пеш баромад. Алқорӣ дар ҷои аввал, Осия, Ҳалима, Ҳикмат ТВ ва Муҳаббатшоҳ, шуморо самимона табрик мекунам. Биёед мегузарем ба саволи дигар. Дуздӣ кардан аз моли кофирон мумкин аст? Бале, савоб дорад. Саволи мушкил. Ҳаром аст дуздӣ аз мусалмон ё кофир. Аз кофир мумкин, аз мусалмон ҳаром аст. Ҷавобҳои шуморо интизор. Инак, 17 нафар ҷавоб гуфтанд ва мо боз чанд сонияи дигар дорем. Чати мо низ фаъол аст. Хуб, машааллоҳ, хеле хуб, 17 нафар ҳама ҷавоби дуруст гуфтанд. Аллоҳ пок аст. Бубинед, ҳама ҷавоби дуруст гуфтанд, аммо дар чати мо маълумот ҳар гуна аст. Баъзеҳо навистанд, ки хуб, мумкин аст, вале аксарият гуфтанд, ки не, мумкин нест, ҳаром аст. Бале, дуруст. Ва мебинем, ки ба пеш баромад. Дар ҷои аввал Алқорӣ, табрик мекунам шуморо, Осия, Ҳалима, Ҳикмат ТВ, Муҳаббатшо ва пайи ҳам Ҳикмат ТВ ба 6 саволи мо ҷавоби дуруст гуфтанд. Самимона шуморо табрик мекунам. Мегузарем ба саволи дигар. Тақдири писари Нӯҳ чӣ шуд? Хост дар болои кӯҳ паноҳ ёбад. Тақдири писари Нӯҳ алайҳиссалом чӣ шуд? Ба мо маълум нест. Беимон ғарқ шуд, имонаш мустаҳкам шуд. Ҳама фарзандони паёмбарон бо имон буданд. Яъне вариантҳо ин буд. Кадомашро шумо интихоб мекунед? 17 нафар ҷавоб гуфтанд. Бале, 14 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд. Беимон ғарқ шуд. Ва 3 нафар гуфтанд, ки ҳама фарзандони паёмбарон бо имон. Албатта чунин нест ва баъд аз ин маълумот, албатта ки онҳое ки шояд ҷавоби дурустро намедонистанд, ҷустуҷӯ мекунанд маълумоти навро ва меёбанд боз зиёдтар мутолиа мекунанд. Чатро нигоҳ мекунам. Орзуҷон Мирзоев ҷавоби дуруст гуфтанд. Хуб, Ҷамал Ҷамал ҷавоби дуруст гуфтанд. Яҳё Саидов ҷавоби дуруст гуфтанд. Хуб, фақат ҷавобҳои дурустро мехонем. Сорбон Раҳмонов, Али Камолов, ин ҳама ҷавоби дуруст гуфтанд. Рома Айди, Абдулло ҷавоби дуруст гуфтанд. Каждая душа вкусит смерть ҷавоби дуруст гуфтанд. Бале, биёед мегузарем ва мебинем, ки ба ҷойҳои намоён гузашт ва баъд аз он давом медиҳем. Алқорӣ бо 7065 хол, Осия, Ҳикмат ТВ, Марьям ва Муҳаббатшо, шуморо табрик мекунам самимона. Ва мегузарем ба саволи дигар. Саволи ҳаштум. Ду маротиб холи зиёд мегиред. Қавми Нӯҳ дар вақти сохтмони киштӣ чӣ кор мекарданд? Ёрдам мерасониданд, диққат намедоданд, дуо мекарданд Нӯҳро, ханда мекарданд ба Нӯҳ. Кадом вариант дуруст аст? Қавми Нӯҳ дар вақти сохтмони киштӣ чӣ кор мекарданд? Хуб, ҳама ҷавобҳои худро гуфтанд. Биёед. Як нафар гуфтанд ёрдам мерасониданд ва як нафар гуфтанд дуо мекарданд Нӯҳро, ханда мекарданд ба Нӯҳ. 15 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд. Дар чатро нигоҳ мекунам, унҷо чӣ гуна ҷавобҳо омадааст. Бале, сабр, я Аллоҳ ҷавоби дуруст гуфтанд. Фардин ҷавоби дуруст гуфтед. Бале, Орзуҷон Мирзоев ҷавоби дуруст гуфтанд. Ё Раҳмон, бале, ҷавоби дуруст гуфтед. Хеле хуб, аксарият ҷавоби дурустро медонанд. Ки ба пеш баромад? Осия, Ҳикмат ТВ, Марьям, Муҳаббатшоҳ, Америко дар ҷойҳои аввал ҳастанд. Табрик мекунам, самимона табрик мекунам. Хуб, аз модератор хоҳиш мекардам, рақами кодро мепурсанд, дар чат навишта монед рақами код чанд буд ва мо ба саволи дигар мегузарем. Ва онҳое ки навакак вориди барнома шудаед, шумо низ метавонед дар пас аз чанд лаҳзаи дигар мо саволномаи дигар дорем, дар он низ метавонед иншааллоҳ иштирок кунед. Ва рақами кодро иншааллоҳ зери навор дида мешавад, вақте савол мешавад, зери навор дида мешавад дар поён, шумо метавонед аз истифодаи он рақам навишта кунед. Бале, инҷо навиштанд 898 54 78. 898 54 78 метавонед бо ин пин, game pin дохили барнома шавед. Саволи дигар, саволи нуҳум. Дар он обхезӣ об аз куҷо мерехт? Обхезии қавми Нӯҳ алайҳиссалом аз осмон, аз ҳама ҷо, осмону замин ва оштони оташ низ, аз зери замин, аз болои кӯҳ. Ҷавобҳои дурусти шумо. Инак 17 нафар ҷавоб гуфтанд. Биёед мебинем, аз куҷо об мерехт. Дар он обхезӣ, обхезии қавми Нӯҳ алайҳиссалом, об аз ҳама ҷо, осмону замин ва оштони оташ низ об мерехт. Аз ҳама ҷо. Ҷое набуд, ки он ҷо хушк бошад, ба ҷуз киштии Нӯҳ алайҳиссалом. Ва 6 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд, 11 нафар гуфтанд фақат аз осмон. Хеле хуб, чати мо низ фаъол аст ва аз шумо хоҳиш мекунам, тамошобинони азиз, онҳое ки худи ҳозир пайваст шудед, лайк монед ва ба дигарон дар имову дар ватсапу дар фейсбук метавонед наворро паҳн кунед, то ки зиёдтар шаванд тамошобинон ва метавонанд ҳамонҳое ки тамошо мекунанд, шумо низ метавонед иштирок кунед. Ва воқеан аз истифодаи як телефон низ мешудааст, чун тамошобинони мо гуфтанд, ки аз истифодаи як телефон низ вориди барнома шуда тавонистанд. Аз ин хотир агар кӯшиш кунед, шояд ки аз истифодаи як телефон низ вориди барнома шуда метавонед. Ва беҳтараш он ки аз телевизор тамошо кунед ва ба воситаи телефон ҷавобҳои худатонро пахш кунед. Ва биёед мебинем, ки ба пеш баромад. Ҳикмат ТВ ба ҷои аввал баромаданд. Самимона табрик мекунам. Ва Мариям, Осия, Акмал, Зубайр дар ҷойҳои намоён аст. Хуб, Ҳикмат ТВ дар ҷои аввал аст. Шумо метавонед ба шабакаи Ҳикмат ТВ обуна шавед. Ин шабакаи навтаъсиси мо аст ва дар он бениҳоят тарҷумаҳои хуби барномаҳои таълимӣ аст. Метавонед аз он истифода баред, яъне ғизои маънавӣ гиред. Инак саволи охирон, даҳум. Ду маротиб холи зиёд мегиред. Якҷоя бо Нӯҳ кӣ халос ёфт? Фақат онҳое, ки ба Нӯҳ имон овард, он писаре, ки дар болои кӯҳ буд, баъзе кофирон, ки баъд имон оварданд, онҳое, ки аз обхезӣ мурдан намехостанд, яъне ки аз обхезӣ мурдан намехостанд. Кӣ халос ёфт якҷоя бо Нӯҳ? 18 нафар ҷавоб гуфтанд. Бале, фақат онҳое, ки ба Нӯҳ имон оварданд ва бо он чизе, ки Нӯҳ омад, ба он имон оварданд, ана ҳамонҳо аз обхезӣ наҷот ёфтанд. Ва ду нафар гуфтанд, ки онҳое, ки аз обхезӣ мурдан намехостанд ё метарсиданд шояд. Ва ҷавоби дуруст, фақат онҳое, ки ба Нӯҳ имон оварданд ва бо он чие, ки Нӯҳ алайҳиссалом омада буд, ба он бовар карданд. Хуб, чати мо низ фаъол аст, машааллоҳ. Онҳое, ки ҷавоби дуруст гуфтанд, Абдуллоҳ, хуб, Баҳрулло Шарипов, ба фикрам, ё Раҳмон. Хеле хуб, ҷавоби дуруст, аксарият ҷавоби дуруст гуфтанд, машааллоҳ. Мебинем, ки имрӯз дар барномаи мо ғолиб шуд. Дар ҷои сеюм Осия, табрик мекунам шуморо. Мариям ҷои дуюм ва ҷои як, ҷои аз ҳама боло, Ҳикмат ТВ. Машааллоҳ, самимона шуморо табрик мекунам. Чорум Акмал ва Муҳаббатшо дар ҷои панҷум қарор доштанд. Ва ин кафкӯбиҳо барои онҳое, ки имрӯз дар барномаи мо ғолиб шуданд, шуморо самимона табрик мекунам. Хеле хуб, чати мо низ фаъол аст. Хуш омадед мегӯям ҳама онҳое, ки ин лаҳзаҳо вориди барномаи мо шудед. Метавонед ин лаҳза пайваст шавед, обуна шавед ба шабакаи мо ва лайк монеду ба дигарон равон кунед, то ки дигарон низ тавонанд ворид ба барномаи мо шаванд. Онҳое, ки ин лаҳза моро тамошо мекунед, шумо низ метавонед ин лаҳза вориди барномаи фоиданоки Каҳут гардед. Яъне хеле оддӣ ва осон аст тарзи ворид шудан ба барномаи Kahoot. Ман ин лаҳза як маротиба нишон медиҳам ба шумо. Шумо метавонед моро дар ба воситаи телевизор тамошо кунед, ё ин ки аз як телефон тамошо мекунед, ё аз планшет тамошо мекунед, аз телефони дигар низ истифода мекунед. Ва гуфтанд, ки аз ҳатто як телефон низ истифода карда мешавад, ё як планшет. Хуб, дар Google ё дар Yandex фарқ надорад, дар он ҷо навишта мекунед Kahoot нуқта it. Ана ҳамин. Ин чизе ки ман нишон медиҳам ба шумо, Kahoot нуқта it. Биёед экранро калонтар кунем, то ки шумо дурусттар бибинед. Kahoot нуқта it дохили он мешавед ва дар ҷое ки game pin навишта шудааст, он пине ки мо ин лаҳза омода мекунем, ан ҳамон пинро навишта мекунед ва шумо ворид ба барнома мешавед. Хеле оддӣ ва осон аст, яъне ҳар яке шумо метавонед ки иштирок кунед. Ва ин лаҳза, тамошобинони азиз, биёед якчанд лаҳза, тақрибан 2,5 дақиқа наворе тамошо мекунем ва баъд аз он иншааллоҳ бармегардем ба студия ва давоми бозиро тамошо мекунем якҷоя бо шумо. Орзуҳое ки инсон баъд аз марг мекунад. Эй кош хок мебудам. Сураи Набо, ояти 40. Эй кош барои охирати худ чизе мекардам. Сураи Фаҷр, ояти 24. Эй кош номаи аъмолам бароям дода намешуд. Алҳоқа, 25. Эй кош фалон инсонро ба дӯстӣ намегирифтам. Фурқон, 28. Эй кош фармонбардории Аллоҳ ва расулаш саллаллоҳу алайҳи васалламро мекардам. Аҳзоб, 66. Эй кош роҳ ва равиши расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламро пайравӣ мекардам. Фурқон, 27. Эй кош ман бо онҳо, яъне муъминон, мебудам, ҳол комёбии бузург ҳосил мекардам. Нисо, 73. Эй кош бо Рабби худ касеро шарик намеовардам. Қаф, 42. Эй кош роҳе баробар шавад, ки дубора ба дунё баргардем ва нишонаҳои Аллоҳи худро инкор накунем ва аз ҷумлаи муъминин шавем. Анъом, 27. Инҳо орзуҳоянд, ки баъди марг лозим намешавад. Эй мардум, бародарону хоҳаронам, гӯшҳоятонро боз кунед ва гар баъди ин ҳам нашунавем, дар ҳақиқат карронем. Биёед ислоҳ шавем, то дар охират аз ноумедон набошем. Бори дигар ба онҳое ки навакак вориди барнома шуданд, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ ва хуш омадед ба барномаи фоиданоки имрӯзаи мо. Ва барномаи мо мустақиман ин лаҳза садо медиҳад. Ҳамонҳое ки бо мо ҳастанд, метавонанд дар барномаи мо имрӯз иштирок кунанд. Тарзи иштирок кардан хеле оддӣ ва осон аст. Kahoot нуқта it ворид мешавед ва game pin е ки мо ин лаҳза омода мекунем, онро навишта мекунед ва дохил ба барнома мешавед. Мо аллакай як барномаро гузарондем бо чанд нафар тамошобиноне ки бо мо буданд ва ин лаҳза қисмати дуи барномаро ман омода дорам ва game pin ро ин лаҳза тайёр мекунам, то ки шумо тавонед аз истифодаи он ворид ба барномаи мо шавед. 227 541 ин аст game pin и навбатие ки мо дорем. Ба воситаи он шумо метавонед ворид ба барнома шавед. Ман ин лаҳза дар чат навишта мекунам: 227. 541. 227 541. Абузар, Акмал, Шодмон, Бухорӣ, хуш омадед. Марҳамат, дохил ба барнома шавед ва иштирокчии барномаи мо шавед. Марьям, Осия, Зусайн. Хуб, агар шумо номро мабодо хато навишта кардед, аз сари нав метавонед, ки дубора навишта кунед ва ворид ба барнома шавед. Хуб, тамошобинони азиз, онҳое ки мехоҳанд моро дастгирӣ кунанд ва сарпарастии барномаро ба ӯҳда гирифтан мехоҳед, хуб, метавонед сарпарасти барномаи мо шавед. Ва чанд нафар инҷо савол доданд, ки индекс чӣ маънӣ дорад дар YouTube. Воқеан маълумоти дуруст худи ман ҳам надорам. Фикр мекунам, ки ана ҳамон индекси ҷои шояд ки зист бошад ё ин ки ҷое ки шумо худро ба қайд гирифтаед, ана ҳамон ҷо шояд бошад. Аллоҳу аълам. Худи ман низ маълумоти кофӣ ва дуруст надорам. Аз ин хотир тарзи сарпарастиро ба ӯҳда гирифтанро шумо метавонед боз дар интернет низ бубинед. 22 нафар ин лаҳза пайваст шуданд, машаалло. 23 нафар. Орзу, Муҳоҷир, Ҳусайн, Замони донистан низ пайдо шуд, машаалло. Абу Саид, Саҳеҳи Бухорӣ, Салмон, Насриддин, Шабакаи Ҳикмат ин лаҳза боз пайдо шуд, Фикрҳои исломӣ, Умед Қурбонов, Муҳаббатшо, Америко, Баҳодур, хуш омадед. Ман ба чӣ хотир ин лаҳза нишон намедиҳам? Баъзан мешавад, ки вориди Kahoot-и мо баъзе нафарон мешаванд ва бозиро хуб вайрон мекунанд. Аз ин хотир ман нишон намедиҳам, вале мебинам, ки 24 нафар ин лаҳзаҳо ворид шуданд. Шодмон, Мусфира, хеле хуб, хуш омадед ҳамаи шумо. 25 нафар шудем ин лаҳзаҳо. Ва онҳое ки мехоҳанд дохили барномаи мо шаванд, марҳамат, ба воситаи ҳамон пин-коде ки навишта кардем, шумо дохили барнома шавед. Зубайр, 27 нафар, Мавлуд, хуш омадед. Хеле хуб, бори дигар такрор мекунам: 227 541 ин аст пин-коди, game pin-и имрӯзаи Kahoot. Айни ҳол 25 нафар, 25 нафар вориди барнома шуданд. Хеле хуб, машаалло, хуш омадед. Ҳамонҳое ки ворид ба барнома шудед, хуш омадед. Банда низ омаданд, навакак 26 нафар, хуш омадед. Хуб, то он даме ки мардум зиёдтар мешавад, чати шуморо ман мехонам. Дар чат инҷо омадааст Али Камолов. Хуб, хеле хуб, хеле хуб. Дар чат хоҳиш мекардам, ки суханҳои хуб гӯем ҳамдигарро, чун чати мо дар экран намоён аст, дида мешавад ва ба ҳамин хотир. Хуб, ба шабакаҳои дигари мо низ обуна шавед, дӯстони азиз. Ва ман бори дигар таъкид мекунам: шабакаи Ҳикмат ТВ, ба шабакаи Наҷм ТВ, ба шабакаи Наҷот ТВ, метавонед ба шабакаҳои Фикрҳои исломӣ, Пайравони суннат дохил шавед. Дар воқеъ наворҳои хеле хуб аст, наворҳое ки ба баъзе саволҳое ки мо дорем, ба он шумо посухи хуб низ иншааллоҳ ки мегиред. 28 нафар вориди барнома шуданд, машааллоҳ. Фирӯз, Фарух, хуш омадед шумо низ. Game pin 227 541. Хуб, хуш омадед. Файзиддин, хуш омадед. 29 нафар. Фаридун, 30 нафар, машааллоҳ. Макс Саидов, бародари азиз, мо низ аз барои Аллоҳ шуморо дӯст медорем, хуш омадед. Хуб, 30 нафар шудем ва биёед, бозиро оғоз мекунем. Ва иншаллоҳ онҳое ки дертар боз меоянд, метавонанд онҳо низ ворид шаванд. Аҳмад, хуш омадед. 31 нафар шудем. 32 нафар, машааллоҳ. Рақами пинро навишта кардан Ҳусейн, 33 нафар. Хеле хуб. Хуб, бародар Муслим Шимаев, конкурс ҳаром аст мегуфтед. Хуб, хеле хуб. Инак 32 нафар иштирок мекунанд дар бозии мо, дар бозии фоиданоки мо, ва иншааллоҳ ки ин бозии мо конкурс нест, ва иншааллоҳ ки ин бозии мо ба ягон кас пул дар ин дунё ваъда намекунад, ва он чизе ки бозии мо ваъда мекунад як каме маълумот гирифтан ва дониш гирифтан барои охират. Аз ин хотир мо аз ин бозӣ ба касе маблағ ҷудо намекунем, иншааллоҳ. Ва боқӣ монда хайр аст. 32 нафар ин лаҳзаҳо иштирок мекунанд ва ман бозиро оғоз мекунам. Бисмиллаҳ. Рукнҳои ислом чанд то аст? Рукнҳои ислом чанд то аст? 3, 5, 6 ё 7? Ҷавобҳои дурусти шумо. Хуб, 29 нафар ҷавоб гуфтанд айни ҳол. Бале, 24 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд. Аркони ислом 5 то аст ва 3 нафар гуфтанд 3 то, 2 нафар гуфтанд 6 то. Самимона табрик мекунам онҳое ки дар ҷойҳои боло қарор доред. Рукни ислом 5 то аст. Мебинем ки ба пеш баромад. Марьям дар ҷои аввал, Осия, Саҳеҳи Бухорӣ, Алқорӣ ва Ваҳдатӣ. Шуморо табрик мекунам ва мегузарем ба саволи 2. Боварӣ доштан ба ҳастии Худои ягона, яъне Аллоҳ, чӣ ном дорад? Тафсир, таркиб, тартил, тавҳид. Тафсир, таркиб, тартил, тавҳид. Боварӣ доштан ба ҳастии Аллоҳ чӣ ном дорад? 27 нафар ҷавоб гуфтанд. 8 сонияи дигар вақт дорем. 30 нафар ҷавоб гуфтанд. Бале, дуруст. Тавҳид аст. Чатро нигоҳ мекунем. Чати мо низ хеле фаъол аст. Машааллоҳ, хеле фаъол. Салмон Форсӣ ҷавоби дуруст гуфтед. Ромайди ҷавоби дуруст гуфтед. Хуб, ҷавоби дурустро фақат мехонам. Муслим ҷавоби дуруст гуфтед. Аминов ҷавоби дуруст гуфтед. Хуб, Самирҷон ҷавоби дуруст гуфтед. Субҳон Тошев ҷавоби дуруст. Машааллоҳ, ҳама ҷавоби дуруст. Ҷавоби дуруст тавҳид аст. Инак як нафар фақат шояд хато рангро дидеду хато пахш кардед, шояд. Ва боз 2 нафари дигар низ тартил гуфтанд. Биёед мегузарем ба саволи дигар ва мебинем ки дар пеш аст. Осия дар ҷои аввал, Марьям, Алқорӣ, Ваҳдатӣ ва шабакаи Ҳикмат ба пеш баромаданд. Саволи 3. 2 маротиб холи зиёд мегиред. Маънои калимаи ислом. Маънои калимаи ислом чист? Бовар кардан, таслим шудан, қабул доштан, даъват кардан, исбот кардан, ислоҳ шудан. Кадомаш ҷавоби дуруст аст? Инак ҷавобҳои дурусти шуморо қабул кардем. 20 нафар ҷавоби дуруст гуфтед. Самимона шуморо табрик мекунам. Машааллоҳ, хеле хуб. Таслим шудан ва қабул доштан ин аст маънии ислом. Яъне таслим будан, таслим шудан аст. Чати мо низ қариб ҳама ҷавоби дуруст гуфтанд. Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Бениҳоят рақобати хуб меравад ин лаҳзаҳо. Ҳамагӣ 5 нафар гуфтанд, ки даъват кардан аст ва 2 нафар гуфтанд исбот кардан ва ислоҳ шудан ва 2 нафари дигар бовар кардан. Ва аксарият ҷавоби дуруст гуфтанд. Шояд онҳое, ки ҳатто ҷавоби хаторо зер карданд, шояд рангро хато чиз истифода карданд ва пахш карданд. Аз ин хотир фикр мекунам, ки ҳамаи мо ҷавоби дурустро меёбем. Ва агар не, боз маълумоти зиёдтар шумо метавонед имрӯз дастрас кунед. Ба воситаи шабакаҳои дигари мо, мо дар ин масъалаҳо хеле барномаҳои зиёд дорем. Ворид шавед ба шабакаҳои мо, обуна шавед ва маълумоти зиёдтар низ пайдо кунед. Хуб, биёед мебинем, ки ба ҷойҳои аввал гузашт. Марьям, Алқорӣ, шабакаи Ҳикмат, Ваҳдатӣ ва Умед Қурбонов, онҳое ки дар ҷойҳои намоён қарор доред. Шуморо самимона табрик мекунам. Ва саволи 4. Маънои калимаи шаҳодат чист? Шаҳодатнома ва аттестат, хайру саховат ба камбағалон, имон ба ягонагии Аллоҳ ва Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам, ба шаҳодат расидан. Маънии калимаи шаҳодат чист? Вариантҳоро ман хондам, шумо вариантҳоро дидед. Кадомаш дуруст аст? 30 нафар ҷавоб гуфтанд. 28 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд ва чати мо низ аксарият ҷавоби дуруст гуфтанд ва мегӯянд кабут аст имон ба ягонагии Аллоҳ ва Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ин аст ҷавоби дуруст, ин аст маънии шаҳодат. Як нафар гуфтанд, ки ба шаҳодат расидан ва як нафари дигар гуфтанд хайру саховат ба камбағалон. Хеле хуб, машааллоҳ, мебинем, ки ба пеш баромад. Марьям дар ҷои аввал, Алқорӣ дар ҷои дуюм, шабакаи Ҳикмат дар ҷои сеюм, Ваҳдатӣ ва Осия. Шуморо самимона табрик мекунам. Шумо дар ҷойҳои аввал ин лаҳза қарор доред. Марҳамат, обуна шавед ва онҳое, ки навакак омадан вориди барномаи мо шудед, лайкро пахш кунед, зер кунед ва ба дигарон наворо равон кунед, то ки дигарон низ бохабар бошанд, дигарон низ тамошо кунанд моро. Саволи панҷум. Рақами сураи Нур дар Қуръон чандум сура аст? Сураи Нур дар Қуръон чандум аст? 26, 24, 114 ё ин ки 3? Инак ҷавобҳои шуморо ман қабул мекунам. Сураи Нур. Ва чанд рӯз пеш дар шабакаи мо тарҷумаи он баромада буд. Ана инҷо ман дидам, ки ҳамагон фикрҳои мухталиф доранд. Фикрҳои мухталифи шуморо ман дидам. Бубинед, 12 нафар аз ҳама зиёд гуфтанд, ки 26. Ҳамагӣ 8 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд. Ин 24-ум сура аст, сураи Нур. Ва хуб, 6 нафар гуфтанд, ки рақами 3 ва ҳатто 114 низ гуфтанд, 4 нафар. Хеле хуб, машааллоҳ. Инак биёед мебинем, ки ба ҷойҳои намоён гузашт. Яъне 24-ум сура аст, сураи Нур, ва мебинем, ки ба ҷои аввал баромад. Алқорӣ, Осия, Баҳодур, Марьям ва Ҳусайн ҷойҳои намоёнро сазовор шуданд, яъне ба пеш баромаданд. Ва онҳое, ки дар поён буданд ва ду маротиб ба наҳмин ҷавоб ба наҳмин савол болотар шуданд, яъне ки боз боло баромаданд. Хуб, ба саволи дигар мегузарем. Биёед каме экрани худро калонтар кунем. Хуб, саволи шашум. Ду маротиб холи зиёд мегиред, иншаллоҳ. Дар кадом ояти сураи Нур фарз будани сатру ҳиҷоби зан омадааст? Дар кадом ояти сураи Нур фарз будани сатру ҳиҷоби зан омадааст? Вариантҳо: 31, 28, 24 ё 64. Инак ҷавобҳои шуморо қабул мекунем. 28, 29, 30 нафар ҷавоб гуфтанд, 31 нафар ҷавоб гуфтанд. Бале, дуруст. 31 нафар ҷавоб гуфтанд, аз онҳо 19 нафар ҷавоби дуруст доданд. Бале, дар ояти 31 ва 6 нафар гуфтанд дар ояти 24. Ман ин лаҳза хуб мехонам ана ҳамон ояте, ки дар он дар мавриди фарз будани ҳиҷоби занон омадааст. Ояти 31 сураи Нур. Ва ба занони мӯмин бигӯ, ки чашмони худ бипӯшанд аз номаҳрамон ва шармгоҳи худ нигоҳ доранд аз ҳаром ва зинатҳои худро ҷуз он миқдор, ки пайдост, ошкор накунанд ва рӯймолҳои худро то гиребон фурӯ гузоранд ва зинатҳои худро ошкор накунанд ҷуз барои шавҳари худ ё падари худ ё падари шавҳари худ ё писари худ ё писари шавҳари худ ё бародари худ ё писари бародари худ ё писари хоҳари худ ё занони ҳамдини худ ё бандагон, яъне ғулому канизони худ ё мардони хизматгузори худ, ки рағбат ба зан надоранд, ё кӯдаконе, ки аз шармгоҳи занон бехабаранд ва низ чунон пой бар замин назананд, то он зинат, ки пинҳон кардаанд, дониста шавад. Эй мӯминон, ҳамагон ба даргоҳи Аллоҳ тавба кунед, бошад, ки растагор шавед. Ин буд маънии сураи Нур, ояти 31, ва ана ҳамин аст далел барои занҳои мӯмин, ки бояд ҳиҷоб ба сар дошта бошанд, яъне рӯймолҳои худашонро маҳкам кунанд, яъне он зинатҳои худашонро маҳкам кунанд. Ва дар ин маврид мо чанд силсила барномаҳо низ дорем ва ҳатто тафсири ана ҳамин ояти 31 сураи Нурро мо барои шумо пешниҳод кардаем. Метавонед дар шабакаи Қуръон дастурамали инсон тафсири ана ҳамин оятро тамошо кунед ва воқеан онҷо ба тафсил гуфта шудааст, ба тафсил гуфта шудааст, ки чӣ гуна бояд аврати зан пӯшида бошад. Инак мебинем, ки ба пеш баромад ҷойҳои намоён: Алқорӣ, Осия, Марьям, Умед Қурбонов ва Муҳаббатшоҳ. Шуморо табрик мекунам, самимона табрик мекунам, шумо ба ҷойҳои боло, ба ҷойҳои намоён гузаштед. Инак саволи дигар, ҳафтум. Ду маротиб холи зиёд мегиред, иншаллоҳ. Ба мардони мӯмин бигӯ, ки чашмони хеш фурӯ гиранд ва шармгоҳи худ нигаҳ доранд, ин барояшон покизатар аст. Дар кадом сура омадааст? Дар сураи Нисо, ояти 1, сураи Бақара, 45, ин хел оят нест, сураи Нур, ояти 30. Дар кадом сура омадааст? Ҷавобҳои шуморо ман интизор, марҳамат. Инак ҷавобҳои худатонро метавонед навишта кунед. 27 нафар ҷавоб гуфтанд. Хеле хуб. Хуб, 7 нафар гуфтанд, ки Нисо, ояти 1, ин тавр нест, ва 2 нафар гуфтанд Бақара, 45, ин тавр ҳам нест, ва алҳамдулиллаҳ, касе нагуфт, ки ин хел оят нест, чунки ҳаст. Ва дар сураи Нур, ояти 30. Ман аз ин пеш ба шумо ояти 31-ро хондам ва дар сураи Нур, ояти 30, ан ҳамин гуна суханҳо ба мардон низ омадааст. Ва Ин лаҳза ман айнан мехонам. Сураи Нур, ояти 30. Бигӯ, эй паёмбар, ба мардони мӯмин, ки чашмони худ бипӯшанд аз номаҳрамон ва шармгоҳи худ нигаҳ доранд аз зино ва ливота, ин барояшон покизатар аст. Ҳар оина Аллоҳ ба корҳое ки мекунанд огоҳ аст. Ин сураи Нур, сураи 24, ояти 30 аст. Ва тарҷумаи ин сураро чанд рӯз пеш мо ба шумо тақдим кардем ба воситаи шабакаи Қуръон дастурамали инсон ва метавонед онҳое ки надидаанд метавонанд тамошо кунанд ва дар шабакаи телеграмии мо mp3, mp3 он низ ҳаст. Шумо метавонед дохил шавед ва гӯш кунед. Ҳам mp3 дорем ва ҳамчунин боз дар шабакаи YouTube мо тарҷумаи онро дорем. Вале 18 нафар аксарият ҷавоби дуруст гуфтанд ва биёед бубинем, ки ба ҷойҳои пеш гузаштанд. Алқорӣ, Марьям, Осия, Умед Қурбонов ва шабакаи Ҳикмат низ ба зинаҳои боло гузаштанд. Ман шуморо самимона табрик мекунам ва ба саволи дигар мегузарем. Ҳаштум. Касоне ки занонро дар зино муттаҳам мекунанду чор шоҳид намеоваранд, Қуръон чӣ мегӯяд? Вариантҳо: ҳаргиз дигар шаҳодаташонро намепазиред, намепазиред. Тилло бар ивази шаҳодат бидеҳ, ё ин ки 20 зарба занед, ё ин ки шаҳодаташон ҳақ аст. Ҷавобҳои шумо. Касоне ки занонро дар зино муттаҳам мекунанду чор шоҳид намеоваранд, Қуръон чӣ мегӯяд? Бале, ҳаргиз дигар шаҳодаташонро напазиред. Ин низ дар сураи Нур ояти 4 омадааст ва 15 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд. 4 нафар гуфтанд, ки 20 зарба занед. Як нафар гуфтанд, ки тилло бар ивази шаҳодат бидеҳ ва 4 нафар гуфтанд шаҳодаташон ҳақ аст. Яъне ки дар Қуръон чунин омадааст: касоне ки занонро дар зино муттаҳам мекунанду чор шоҳид намеоваранд, шаҳодаташонро ҳаргиз дигар қабул накунанд. Ва хуб, ба тафсил чуноне ки гуфтем, дар сураи Нур ояти 4 чунин омадааст. Ман айнан мехонам аз истифодаи китоби тафсири равиши муяссар. Касонеро ки занони покро ба зино муттаҳам мекунанд ва чаҳор шоҳид намеоваранд, 80 дарра бизанед ва аз он пас ҳаргиз шаҳодаташонро напазиред, ки мардуми фосиқанд. Ин сураи Нур ояти 4 аст. Табрик мекунам 15 нафарро. Биёед мебинем, ки ба ҷойҳои пеш гузашт. Алқорӣ, машааллоҳ, Марьям, Осия, шабакаи Ҳикмат ва Насриддин низ пайваст шуданд. Шуморо табрик мекунам самимона. Биёед аз чат низ бохабар шавем. Чати мо чӣ менависанд? Хуб, бале, дар чат низ кам-кам ҷавобҳоро навишта карданду, аммо ҷавобҳои дурустро кам дидам дар саволи охирон. Бале, хуб, ҷавоби дуруст дар чати мо набуд дар саволи охирон. Ба ҳар ҳол 15 нафар дар барнома ҷавоби дуруст гуфтанд. Биёед мегузарем ба саволи дигар. Кадоме аз пайғамбаронро наҳанг, яъне моҳӣ фурӯ мебарад? Идрис, Исмоил, Сулаймон ё Юнус? Кадоме аз пайғамбаронро наҳанг ё моҳӣ фурӯ мебарад? 29 нафар ҷавоб гуфтанд ва биёед мебинем. 28 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд. Машааллоҳ. Онҳое ки дар дохили барномаи мо ҳастанд, тақрибан ки ҳама медонанд. Аммо чати барномаро ман нигоҳ дорам. Хуб, аввал баъзеҳо ҷавоби хато гуфтанд, Идрис гуфтанд, Исмоил ҳам навишта карданд ва боқии дигар ҳамагон ҷавоби дуруст гуфтанд, машааллоҳ. 28 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд. Мебинем, ки ба пеш баромад. Алқорӣ, Марьям, Осия, шабакаи Ҳикмат, Насриддин ва Осия пайҳам ба чанд савол, ба 9 саволи гузаштаи мо ҷавоби дуруст гуфтанд. Машааллоҳ, ва ҳамин тавр дар ҷойҳои намоён қарор доранд. Инак ба саволи дигар мегузарем ва саволи охирон. Фармони кадом пайғамбарро бо хости Аллоҳ одаму ҷину ҳайвону ҳатто шамол ба иҷро мерасонид? Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам, ҳамаи паёмбаронро, Сулаймон алайҳиссалом, Иброҳим алайҳиссалом. Ҷавоби дурусти шумо. Хеле фаъол ҳаст чати мо, хеле фаъоланд тамошобинони мо. 30 нафар ҷавоб гуфтанд ва дар 20 сония 30 нафар ҷавоб гуфтанд. Аз ин бармеояд, ки ҳама фаъол ҳастанд. Шояд ки дар оянда вақти барномаро кӯтоҳтар кунем. 31 нафар ҷавоб гуфтанд, машааллоҳ. Ва 30 нафар ҷавоби дуруст гуфтанд. Бале, Сулаймон алайҳиссалом. Як нафар ҳамаи паёмбарон гуфтанд. Табрик мекунам самимона шуморо, онҳое ки дар барномаи мо иштирок карданд ва ҷойҳои намоёнро сазовор шудед. Дар воқеъ рақобати хеле хуб ва рақобати солим ҳам буд. Рақобати солим дар бозии фоиданок, рақобати солим дар он чизе ки барои мо фоида меоварад, яъне дар он чизе ки барои имрӯз аз ин чиз мо ягон кас ба касе мо инҷо маблағ ваъда накардем. Аллоҳ пок аст ва бубинед, ки шумо чӣ гуна фаъол ҳастед, тамошобинони азиз, чӣ гуна иштирок мекунед. Аллоҳ барои шумо ҷазои хайр ато кунад. Ва биёед акнун мебинем, ки ба зинаҳои аввал баромад, ки ҷойҳои хубро сазовор шуд ва муҳимаш он ки иштирок кардан аст. Ғолибият ба даст овардан ин қадар муҳим нест. Мебинем. Ҷои сеюм Осия, самимона шуморо табрик мекунам. Ду Марьям ва якум ва ҷои Алқорӣ. Самимона табрик мекунам шуморо. Самимона табрик мекунам онҳое ки дар ҷои аввал қарор доранд ва ҷойҳои болоро соҳиб шуданд. Ва самимона табрик мекунам, самимона табрик мекунам онҳое ки бурд карданд. Ва биёед бори дигар бинем, чун ҷои чорум ва панҷумро ман надидам. Осия ҷои сеюм буданд, ҷои дуюм Марьям, ҷои якум Алқорӣ, самимона табрик мекунем. Ҷои чор шабакаи Ҳикмат ва панҷ Насриддин, шуморо низ табрик мекунам. Ва ин кафкӯбиҳо ҳама барои шумо буд, тамошобинони азиз. Ва бори дигар табрик мекунам ҳама онҳое ки ин лаҳзаҳо дар барномаи мо иштирок карданд. Ва воқеан бурд кардан, чуноне ки гуфтем, муҳим нест, муҳимаш иштирок кардан аст. Ва барои дуои некатон Аллоҳ ба шумо низ ҷазои хайр ато кунад ва Аллоҳ аз ҳар яки шумо розӣ бошад. Ва ман дар охир мехостам боз онҳое ки инҷо ҳастанду моро тамошо мекунанд, як навори дигарро барои шумо пеш аз он ки барномаро ба анҷом расонем тақдиматон кунам. Ва ман бошам то вохӯрии дигар, иншааллоҳ, ки пагоҳ мо боз бозиро омода мекунем барои шумо. Ана ҳамин вақту соат шумо метавонед дар бозии Каҳут иштирок кунед ва барои худ як маълумоти хуб гиред. Ва ҳатман ки ба шабакаҳои мо обуна шавед. Ҳатман, агар касе хоҳад, метавонад кӯмаки худашро низ метавонад ба мо расонад, сарпарастии барномаро гирад ё ин ки дар зер рақамҳои корти бонкии мо навишта шудааст, метавонед онҷо агар хоҳед барои мо кӯмаки худатонро пешниҳод кунед. Ман бо шумо хайру хуш мекунам. Аллоҳ нигаҳбони ҳар яки шумо бошад то вохӯриҳои дигар хонаобод ва сарбаланд бошед. Ҳар лаҳзаи ҳаёти мо бароямон ниҳоят гарон аст. Ман аз баъзе одамон ҳайронам, чун гумон доранд аз марг мегурезанд ва наҷот меёбанд. Аммо марг ки омад, дигар ба касе роҳи гурез нест. Аммо баръакс, ҳамин тамоми одамон метавонанд аз ҷаҳаннам наҷот ёбанд, аммо аз марг не. Чист роҳи наҷот? Бо тоату ибодат, хайру саховати намуда дар ҳоли ҳаёт онҳо метавонистанд охирати худро обод созанду аз омадани марг дигар натарсанд. Аммо афсӯс, то марг наёяд, зиёди онҳо бедор намешаванд. Аз он чӣ мегурезанд, ки болои ҳамагон марг хоҳад омад, аммо ба сӯи он чӣ зарурашон аст, яъне ҷаннат, ҳаракату амал наменамоянд. Эй фарзанди одам, ҳар куҷое ки мо набошем, мулки Аллоҳ аст. Пас рӯзе чун он ғуломе набошем, ки гумон мекунад, ки аз соҳибаш мегузараду, аммо ба даст меафтад. Ин дар дунёст, ки шояд гуноҳе кардиву метавонӣ аз қонуни давлат гурезӣ. Аммо оё аз Аллоҳ ҷои гурез меёбӣ? Чун ҳар ҷо ки гурезем, оқибат он ҳам мулки Аллоҳ аст. Пас чӣ бояд кард? Аз марг ку гурез набудааст. Рӯзи ҷазо хоҳем нахоҳем саволу ҷавоби ҷаннату ҷаҳаннам будааст. Ҷавоби ин саволро Аллоҳ Таоло дар каломаш ва Пайғамбар Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадисҳояш бар мо расонидаанд. Он рӯз мо наметавонем баҳона созем, ки не, манро касе нагуфт. Муҳити зиндагиям аз ислом дур буд, вақт надоштам, саломатиям хуб набуд, боигариву вазифаву қудрат маро мағрур сохт ва ё ғайра. Чун ҳар як узви ту он рӯз шоҳид хоҳанд буд, ё ба фоидаи ту ва ё бар зарари ту. Пас аз имрӯз дар пайи ободии ҳам ин дунёву ҳам охират бошем, чун ҳар як рӯзу соат барои мову шумо ғанимат аст. Оё имрӯз ҳастем, фардо куҷоем? Инро ҳеҷ як банда надонад. Пас ҳамарӯза ҳам пайи нафақаи худу оила бошем ва ҳам пайи тоату ибодат ва аъмоли хайр. Фаромӯш насозем, ки зиёди онон ки дар қабранд ва ё болои тахти чӯбин, яъне тобут, аз аҳли ҳасратанд. Онҳо гумон доштанд, ки умри 80 100 мебинанду дар пирӣ рӯ ба тоату ибодат меоранд. Аммо афсӯс мехӯранд, ки дар синни 20 30 40 ва ё дар пирӣ бетоату ибодати Аллоҳ аз ин дунё реҳлат карданд. Инак онҳо ҳасрат мехӯранд ва аз Аллоҳ акнун ин замон илтиҷо мекунанд, ки Илоҳо, моро умри дубора ато фармо, то тамоми умри худро ба тоату ибодату амалҳои хайр гузаронем. Моро пулу молу вазифа мағрур сохту аз фармонҳоят дур шудем ва ҳатто зидди фармонҳоят амал кардем. Аммо ин замон умри атоямон фармо, то ҳама моли худро дар роҳи ризоят хайр намоему бо наздиконамон рӯй ба тоату ибодат орем. Аммо Аллоҳ ба бандагон як умри ин дунёи фонӣ ато мекунад ва дигар умр танҳо дар дунёи боқист. Ҳасрату пушаймонӣ дигар суде надорад. Пас шумо, эй фарзанди одам, гар нахоҳед аз аҳли ҳасрат бошед, пас аз ёди Аллоҳ ғофил набошед. Гумон накунед, ки ба пирӣ расам рӯй ба тоату ибодат меорам. Чун миллионҳо, чун шумо ҷавонон бо ҳамин ниятҳо бетоату ибодат дунёро тарк карданду рӯзе навбати мову шумост. Ҳар як рӯзу соат барои мову шумо бояд ғанимат бошад. Чун на ҷавону пир, на бою камбағал, на раису на зердастон ҷовидонӣ дар ин дунё намемонему рӯзе навбати сафари мо низ мерасад. Чашми ибрат кушоеду худ бубинед, ки миллионҳо зӯру бозӯдоштагон мурданду зери хок пӯсида рафтанд. Миллионҳо пулу молдоре, ки аз пулу моли дошта мутакаббир буданд, мурданду як тангае бо худ набурданд. Миллионҳо подшоҳу сардору сарварон мурданду аз мулку дороияшон ному нишоне намонд. Паёмбарону авлиёву олимон низ чун рӯзу соаташон омад, мурданд ва Аллоҳ соате бар онон умри зиёдатӣ надод. Пас имрӯзу ин соат ту, он нафаре ки ин мисраъҳоро мешунавӣ, фурсат дорӣ барои омадани он рӯз тайёр бошӣ.